салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. Ин чӣ буда? Дишаб мо ду бозии тамоман гуногун вале ҳарду хеле шавқоварро аз Лигаи Чемпионҳо тамошо кардем. ПСЖ дар хона Астон Вилларо бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. Он ҷо ҳамаи чизро назорат, суръат ва дараҷаи бозингарон ҳал кард ва Барселона як намоиши ҳақиқии футболӣ нишон дод. 4-0 бар Боруссия. Боз Рафиня се иштирок дар голҳо, дубл аз Левандовски ва як голи зебо аз Ламин Ямали 17-сола. Ва ҳамаи ин дар чорякфинали Лигаи Чемпионҳо. Аммо муҳимтар аз ҳама шумо метавонистед ин бозиҳоро мустақиман дар канали Телеграми ман бинед. Ман на фақат ҳар дуи бозиро бо сифати хуб нишон додам, балки тамоми вақт бо шумо бо обуначиҳо онҳоро муҳокима кардам. Дар он ҷо суҳбати зинда рафт, фикру эҳсосот, голҳо, лаҳзаҳои баҳсбарангез, ҳамааш якҷо буд. Ҳамин тавр, агар то ҳол дар канал нестӣ, ҳозир обуна шав ба канали Телеграм то бозии навбатии калонро аз даст надиҳӣ. Ссилкаи Телеграм канал дар описания ва комментария ин видео гузошта шудааст. Аз шумо бисёр вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед ки давомаш ношти мегузарад. Дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо вақт Лигаи Аврупо ва конференсия мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кор фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. ПСЖ як қадами ҷиддӣ ба нимфинали Лигаи Чемпионҳо гузошт. Дастаи Луис Энрике бо ҳисоби 3-1 Астон Вилларо шикаст дод. Ин бозӣ нишон дод ки таҷриба ва сифати бозӣ метавонад аз болои кӯшишу ҷӯшу хуруши рақиб бартарӣ гирад. Ҳарчанд англисо аввалин шуда гол задан, аммо ПСЖ бисёр зуд бозиро ба дасти худ гирифт ва пирӯзиро таъмин намуд. Ҳамаи чиз бо голи ғайричашмдош аз тарафи Астон Вилла сар шуд. Дар дақиқаи 35 Морган Роҷерс тӯбро ба дарвозаи Донарума ворид кард, аммо шодӣ на он қадар дароз давом кард. Дар дақиқаи 39 Дезери Дуэ ҷавони болоёқат бо хунсардии баланд ҳисобро баробар кард 1-1. Пас аз танаффус ПСЖ бо тамоми қувва бозиро ба даст гирифт. Дар дақиқаи 49 Хвича Кварацхелия баъд аз як ҳамлаи хуби гурӯҳӣ голи дуюмро зад ва дар дақиқаҳои иловагӣ Нуно Мендеш пас аз як паси зебои Усман Дембеле голи сеюмро ба сама расонд. Ин гол бозиро ҷамъбаст кард ва нишон дод ки ПСЖ то охир фишор овард ва беҳтар бозӣ кард. ПСЖ 30 зарба зад ки 12 тоаш рост ба самти дарвоза буд. Барои чоракфинали Лигаи Чемпионҳо ин нишондиҳандаи хеле баланд аст. Астон Вилла бошад ҳамагӣ 8 зарба зад ва танҳо 2 тоаш ба дарвоза рост буд. Фоизи доштани тӯб 68% ба нафи ПСЖ, ҳамлаҳо 97 бар зидди 26. Ҳама ин рақамҳо нишон медиҳанд ки дастаи Луис Энрике пурра бозиро таҳти назорат гирифта буд. Ҳамчунин дақиқаи пасҳо 95% нисбати 76 дар дасти рақиб. Ин нишон медиҳад ки ПСЖ на танҳо бо бозингарони хуб, балки бо ҳамкории дастаи пурқувват бозӣ мекунад. Аз вақте ки ПСЖ бори охир мағлуб шуд 5 март бар зидди Ливерпул 0-1, даста 7 бозӣ гузаронд ва дар ҳамаи онҳо пирӯз шуд. Ҳисоби умумӣ дар ин муддат 22-6. Ин дигар тасодуф нест. Даста тавозуни хуби ҳамла ва дифоъро пайдо кардааст ки пештар мушкилӣ дошт. Бо вуҷуди пирӯзии боваринок ҳисоби 3-1 барои Астон Вилла ҳукми мағлубият нест. Бозии ҷавобӣ дар Англия баргузор мешавад ки дар он англисо дастгирии мухлисон ва имкони бозгаштро доранд. Аммо ПСЖ ҳоло хеле қавӣ ва устувор ба назар мерасад. Агар чунин бозиро нигоҳ дорад, расидан ба нимфинал дигар вақтро интизор аст. Бозии навбатӣ 15 апрел баргузор мешавад ва аллакай равшан аст. Агар Астон Вилла хоҳад натиҷаро тағйир диҳад, бояд як чизи махсус нишон диҳад. Аммо ПСЖ баръакс бояд собит кунад ки барои муборизаи ҷиддӣ барои ҷом омода аст. Ин танҳо ғалаба нест, ин як паёми ҷиддии Барселона буд. Дастаи Ханси Флик дар плейоффи Лигаи Чемпионҳо бо як бозии пурқувват баромад кард ва бе ягон имконият Боруссия Дортмундро шикаст дод 4-0 дар Олимпик. Каталониё яке аз беҳтарин бозиҳои мавсимро нишон доданд ва силсилаи бебохтиашонро ба 23 бозӣ расонинданд. Дар нимаи аввали бозӣ Барса пурра назорат дошт ва дар дақиқаи 25 Рафиня ҳисобро кушод. Ин футболбози бразилӣ ҳар бозӣ бештар ба як шахсияти калидии даста табдил меёбад. Дар қисми дуюм ҳам
ҳам дастаи Флик суръатро паст накард, онҳо бозам беҳтар бозӣ карданд. Дар дақиқаи 48 Роберт Левандовски ҳиссои бозиро 2-0 кард пас аз паси аъло аз Рафиня. Баъд аз 18 дақиқа ӯ дублашро ба қайд гирифт ва шумораи умумии голҳояшро дар Лигаи Чемпионҳо ба 105 расонд. Аммо ин ҳанӯз охири кор набуд. Дар дақиқаи 77 боз Рафиня пас дод ва ин дафъа Ламин Ямал гол зад. Ин бозингари ҷавон ки ҳамагӣ 17 сол дорад, Алакай 14 гол ва 17 паси голӣ дар ин мавсим дорад. ӯ бо хунукназарӣ ва зиракӣ бозӣ мекунад, гӯё чанд сол таҷриба дошта бошад. Рафиня танҳо беҳтарин бозингари ин дидор нашуд. ӯ рекорди Лионел Мессиро дар Лигаи Чемпионҳо баробар кард. ӯ дар як мавсим 19 ширкати голӣ дорад, 12 гол ва 7 паси голӣ, маъз мисли Месси дар мавсими 2011-12 ва инчунин байни ҳамаи бразилиҳо дар таърихи мусобиқот беҳтарин натиҷаро ба қайд гирифт. Аз Фирмино 17 гол дар мавсими 2017-18 ва Кака 13 гол дар мавсими 2006-7 гузаштааст. Барои Роберт ин бозӣ танҳо як бозии хуб набуд. ӯ бо Карим Бензема аз рӯи шумораи голҳо дар плей-офф баробар шуд. Ҳоло дар дасти ӯ 34 гол. Дар умум ӯ ба нишони 105 гол расид. Ин натиҷаи сеюм дар таърихи Лигаи Чемпионҳо пас аз Роналдо 140 ва Месси 129. ӯ ҳамчунин рекорди дигар гузошт. Аввалин футболбозе шуд ки дар се дастаи гуногун Боруссия, Бавария ва Барселона дар як мавсим 10 ё бештар аз он гол задааст. Каталониҳо дар 48 бозии мавсим аллакай 145 гол заданд. Ин 21-умин пирӯзии бузурги онҳо мебошад. Дастаи Флик дар ҷадвали Ла Лига пешсаф аст. Ба финали ҷоми Испания баромадааст ва дар Лигаи Чемпионҳо низ хеле устувор аст. Бори охир Барса 21 декабр ба Атлетико бохта буд 1-2. Баъди он фақат бурду мусовӣ дорад. Дар пеш бозии меҳмонӣ бо Леганес 12 апрел ва бозии ҷавобӣ бо Боруссия 15 апрел аст. Вале агар Барса мисли бозии аввал бозӣ кунад, Боруссия камтарин имконият хоҳад дошт. ба ҳамин тамом. Боридарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунаш шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли равақта Муҳаммад Гайров хайбордорум. дар паноҳи Аллоҳ.